Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Xulosa gap ina блогере ки дар каналаш парт офта буд. Навора ҳамин блогер ози гап мезана, ҳама каса гӯш мекунем ва одамое ки ҳамин блогера ҳақорат карда буден. Мумкин ки ин блогерам айн нофаҳмиш ин хаёзи ҳамаша нақл мекунад, биён гӯш мекунем. Кадоме ки лайк мондаги нестем мемонем лайка, касе ки обуна шудаги нест мешавем обуна, касе ки ҳақорат нависаги нест менависем ҳақоратора ки гинои ман кам шуда. Байна ин видеоро чордону кара гӯш мекунем. Братан ай болои велосипед фуро видеоро як ҷода мо сурата велосипеда тамошо кун, ба азур биши гӯш кун. Zanzad ufaldırıldılar, hizmet ettiğimci xələ kam kasalar susi su bakıtım xələ kat bachama kim amxel bu karamçı opşin kuta kamera video görmek ilçimiz da kanalımın kutum gamnese da bu videoya qırıftım da kanalımın var farlı. Ozica ya reklama karese reklamaş manda da kunes man Suatın muhtaramımın ya murda xolay karamçı opşin barları دکترش کارت از بانک ماندگی داری کارت از بانک ماندگی بود گفت هایمون بچه من کی مای به من ایشون تو نمیره خدای کوی خیلی وقت بچه من کی نداره بود کارت سوسی سوسا بچه داره سیاهی تا کارت خمون موندن جامعه شام اتماش خرش اوتوی شانتم گرفتم ویدیو پافتم خدای بود نکنه با این 4-5 ساعته ویدیو پراسموتر زوری بعد زد 80 از زد یک برداشت زد گفتی akay video sesor peşine çıkıyor datoroş kartı çoğunu müdürem medron video peşine öyle ki sesor peşine belge video belken talaba mızar ve telefona var dura telefona var dura bulamadım blogları da kutulamda çıkmıyor blogları bulamadan karta hamara giriftan private kadar tansadı иҷада камтар хай ай саросмаш да галзайса 566 мегал ки 556,000 пул ҷамъ шуда буд. Дамоша гӯш мекунем. Нашотма видео кадан ё ки блогерро маълумоти дурун додай фрейбгай суса нашотма видео кадан ки биё ман гуфтамиш ки биё видеотома дар канал мепартон сумкор мекунем суса гӯшкер бесавод паҳад манахоҳ тара будим биё видео кунем картаи тара мону бусалае ки ман ход бея кун ки мисол на барои чи буду номери тара живой мондаам ман агар хел мефури картаи хма мемонду то паҳад хели шайтона шав хели дурӯғ нагӯ дар ҳаёт бавардаро динашав дар канали бародари тоҷика дар бидонем фахриддин бавдар ва видео биромад ин бародар моро фахриддина фрейб када исус ки ма гунаҳгор нестем суси суса гуноҳа дар сари ма задаи ма ҳанӯз какака фахриддин гавзанам ситуатсияро фаҳмоду доказателство ҳамаша о акам фаҳмид гуро видеошо дарид кард хулоса гап и блогер да ман алоқа биромад гуфт ака гуфт ман да аму рафиқам аймай россия дар шаҳри хабаровск ки зиндагӣ мекунад аввал мақсад номерои картаи рӯй карда и блогер ва и блогера гуфта ки я бачаама ки мурде тоба навзабило аби одамо чида хеле шайтонӣ мекунад барои суми ҳаром. хулоса гап и бачара ҳамин ҷураш мегира пастсайд мекунад. мо аввал ҳамун ҷураша ина и блогера ҷураш аввал меқапем сурати очаша исусу карочи даводави бисёр баъд и блогер да ман алоқа мебурад ки мега ака карочи ман хеле я одами беғаразум леки ҳам хеле ситуатсия ман дам шудаги буд чанд бор ман дам карта рӯй кардам мурда исусу манам гирифтум карочи ҳамун морго занг задум ки и хеле мурда нест и гапо дурӯғ буд ман и видеора караги набудам барои вақта и блогер карочи да и байн гуноҳа дар сари ма задаи ма ҳанӯз какака фахриддин гавзанам ситуатсияро фаҳмоду доказателство ҳамаша о акам фаҳмид гуро видеошо дарид кард ба он хотир бардоро ҳамаш дар канали якай фахриддин аст мақсад чекора мемонам ки думачида мақсад шумо пони худ отчёт хати рӯй када ин бача мошенника яъне бача мошенники номери як бардоадумо ҳеҷ кам як бовар накунад илтимос бардоро хай и хатои мо бір ки монофарида видеоро мондем як хайрат хулоса гап видеои ҳамин бача оригиналаш ман дар комментария ссилкаи ҳамин видео оригинала мемонам дуроен ба ҳазур чордону кара
тамошо кунед ва хулосатам бироре. Одамое ки мепурсен ки акай Фахриддин куҷо шуда чеко дар ҳамин канали ман дуруен вкладка дора ҷои сообщество. Дар ҳамун сообщество чекҳои оригинал ҳаста. Ё ки дар ютуб занед мачити Ангарск, мачити Смоленск, номерошон ҳаста. Занг занед гӯед ҳамин пули калон омадагӣ дар картаи шумо кай омадагӣ, ҳамун одамо дар шумо гӯванд. Раз шумо ҳам хеле интересния ки инаи бародар тоҷик пули барои мурда шидагира гирифтаку дар мачито рӯй кард. Яхе одамо бо савол доданд ки ака чида пули мурдара дар мурдадор надод? Бародаро вай мурда 3 сол пеш уже бурдан дар ватан гур карданша. Вай уже нуждастай пул намекунанд хешта борошон. Вай одаморо мо наёфтем, ҳамун номерои кӯнае ки дар ҳамун ютуб меёфтем, занг задем он номеро куштага, уро мо намедонем кия чия айҷои Тоҷикистон аст. Барои ҳамин қадр ин пула гирифтем, дар масҷид рӯй кардем, пока ин пул ай дасти ин мошеннико ягон ҷудга нагирехт нарафт. Барои ҳамин қадр Аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигоҳбон боша. И блогер мақсад полни биромад видео кард ки ҳамин кор дар гардани ҳамин нест. Пуло рафтаган дар масҷид, агар кадомет ки пул дар кор бошатона, ин хеле роҳкати пул кор накунен, равен як ҷо чиқрӣ карден, ягон стройка кор кунен, сума ба меҳнати ҳалол кор кунен, ки падар модартон саршон хам нашавад пеши дӯсту душманда. Ҳамуда Аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигоҳбон боша. Тамом дига ин тема полни маҳкама пул рафтагаи дар мачито киҷое бошед. Аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигоҳбон боша. Ма карочи ин тема маҳкам, темаи дигари нашод Раҳим Production ва блогерое ки конкурс мекунед, ман дар бораи шумо бо як хеле видеоча кунам, ништяк мешавад.